Салом алейкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводораи канал ва ҳаводораи тарбузҳои масҷо. Айни замон тарбузи масҷо ба маҳалла даромадагӣ аз дӯстони азизи мо. имсол тарбузи масҷо каме ҳаҷмаш хурд аст нисбати хунсангир. умедвор ҳастем ки дар дуюм чинак тарбуз бо калонтар мешавад. аз ин ҳам дида иншоалло тамоми бозорҳои кишвари азиза бо ин гуна тарбузҳои зебо ва болаззат таъмин мекунанд. айни замон сомониён ва даромадагӣ тарбузи масҷо. ман дӯсто баъд шумо тарбуз ва инчунин яхмоси разлив дастсавқӣ мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои телефон барои тамос 92 933 32 фармоиш мекунед то дари хонаатон марозниро сабой мекунанд. келош чанд сума? 30. келош 30 сомон дӯсто. ҳамин гуна ячеко бурда то дари хонаатон дастсавқӣ мекунанд. дӯстони азиз, мо касоне ки хоҳед хонагиҳотон дар анами гармиҳои ҷаззи тобистон хушҳол кунед, ҷигарҳои сӯхтаашонро салқин кунонед, метавонед ба яхмоси исматулло марамат кунед ё ин ки фармоиш диҳед. барои мо рақамҳои дар зери навор буда хоҳ тарбуз бошад, хоҳ яхмос барои шумо дастсавқӣ мекунанд. агар мавқеъгириш надонед, дар сари чоркӯчаи трасси сомониён аст. дӯстони азизи мо, ва дӯсто боқӣ сарбаланду хонобод бошед. видео ба шумо писанд ояд, ҳатман фикру андешаи неки худро дар зери комментариҳо мегузоред ва инчунин занг мезанед яхмосҳои тару тозаро ё ин ки тарбузҳои тару тозаро ба хонаводаҳотон тақдим мекунед. дӯсто ай боқӣ сарбаланду хонобод бошед. дӯсто метавонед ба ҳамон рақамҳо занг занеду харидорӣ кунед. дӯстони мо яке аз точкаҳои тарбузи сомониён аст дар сари чорраҳа. ва боқӣ сарбаланду хонобод бошед.